ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозиро обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктои мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаи фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 70,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, бульёни боло, 8 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 70,000 сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна, гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 190,000 сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 27 микрорайон, 6 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 250,000 сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, сехонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 57 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 265,000 сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гӯпразем, духонага квартира дар 9-ум ошона қарор дорад. 60 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, якхонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад.
30 کвадрат метр новостройка аст. خونه без ремонт коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. خونه дар наздики мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. خونه‌ро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 130,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, тарафи испечак 2. духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 58 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 7 ошонага. хона дар наздики мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 370,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12-ум микрорайон. якхонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 38 квадрат метр. ремонти хона миёна. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, масҷид, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. хонаро срочно бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 185,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри турсунзода, 2-ум микрорайон. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 58 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш 300,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. нархаш 350,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.